салом дӯстон, мавсими нави футбол дар беҳтарин лигаи дунё оғоз мегардад. Ҳар сол бо рақобати суперкубок мо ба дунёи нави премер-лигаи Англия ворид мешавем. Ин дафъа барои ҷоиза ду дастаи шаҳри Манчестер ба майдон омаданд. Яке ба ҳайси ғолиби мусобиқа, дигаре ҳамчун соҳиби ҷоми Англия. Ҷолиб ин ки Юнайтед дар як рақобати сахту сангин аз ҳамин ҳарифи қавияш ҷомро кашида гирифта буд. Ин бозӣ бо чӣ натиҷа хотима ёфт? Аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Ҳамчунин хабарҳои трансферӣ фақат расмӣ мешавад, ки бо лайк мондан метавонед тамошо кунед. Дӯстон, ба наздики топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ бармегардад ва шумо метавонед ҳамаи он рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафарони то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доранд. ссилкаҳои зарурӣ дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. Аммо суперкубок ҳамеша барои дастҳо ҳамвор пушти сар намегардад, чунки ҳама дар ҳайат нестанд ва ҳанӯз аз таътил фориғ нашудаанд. махсусан набудани Антони сахт ҳис шуд. бозии дастҳо дар суръати хеле паст суръат гирифта дар қисми якум ягон зарбаи рост надидем. Дар қисми дуюм он ҳам баъд аз дақиқаи 80 аввал Гарначо гол зад ва дери нагузашта Бернардо Силва ҳисобро баробар кард. Дар варзишгоҳи Уэмбли зарбаҳои 11 метра бозиро кантар зеб доданд. Дар ин ҷараён мо шоҳиди ҳолатҳои аҷиб шудем. ине ки Холланд гол зад ва ё дарвозабон Эдерсон беҳтар аз бозингарон нишон гирифт. Як зарбаи хатои Эванс Юнайтедро аз ҷоиза маҳрум карду Сити ниҳоят дар суперкубок баранда шуд. Шаҳриё қаблан 3 дафъа пайҳам дар бозии суперҷом ноком мешуданд. мавсимро бо ҷоиза оғоз кардан хуб аст, вале мо шоҳиди рақобати арзандаи ҳардуи даста шудем. қисмати сурхи Манчестер дар ин мавсим метавонанд дар назди худ мақсадҳои бузург гузоранд. Трансферҳои ин дастам хеле ҳадафрас буда ба фарқ аз Челси метавонад ба Манчестер кӯмак кунад. Манчестер бо нархи оптон якбора ду бозингари Баварияро харидорӣ кард. Матиос Делик бо арзиши 45,5 миллион бонус ва Нусайр Мазроӣ ба қимати 15,5 миллион евро ба Манчестер гузаштанд. Фабрисио Романо Расман ин муомилотро тасдиқ кард. Ҳимоятгари нидерландӣ ба муддати 1 сол ва имкони тамдид барои 1 соли дигар шартнома имзо хоҳад кард. Мазроиам ба пешниҳоди англисо розӣ шуд ва ҳарду бозингар баъди 2 соли фаъолият дар Мюнхен ба Премер-лига ҳиҷрат карданд. Делик барвақттар ва аз аввал метавонист ба МЮ гузарад, аммо дар кишварҳои гуногуни Аврупо саргардон шуд. баъди ҳамон дурахш дар Аякс аз аввалинҳо шуда Манчестер ба ӯ талабгор буд, аммо Делик Ювентусро интихоб кард. Баъдан ба Бавария омад. тасаввур мекунед ин ҳама овурагӣ дар 25-солагӣ ба сари бозингар омад. ҷароҳатҳо ҳам бозингарро азият медиҳад ва бо ин аҳвол чӣ хел дар мусобиқаи аз ҳама пуршиддат бозӣ мекарда бошад. ӯро ҳам метавонем ба қатори бозингарони шумқадам шомил кунем. маҳз бо омадани ӯ Ювентус ба силсилаи чемпионӣ хотима бахшид. Бавария ҳам як бор медали тилло гирифт, аммо он ҳам бо ҳатулии Боруссия Дормунд. охирин имконияти худро ӯ бо мураббии аввалаш бояд истифода бурда исбот кунад, ки ҳимоятгари хуб аст, на як объекти пиар мисли ҷураш Де Йонг. агар барои Тенхак Зиеш ва Тадишро ҳам ёфта биёранд, дастаи маъруфи англисиро метавонем Аяксчестер Юнайтед ном барем. дар мавриди Мазроӣ аминро танҳо ёдовар мешавем, ки бозингари ҷавони боистеъдод аст ва Тенхак бо ин тоифа кор карда метавонад. Расман Алексис Санчез ба Удинезе баргашт. он ҷо ӯ ба фаъолияти худ дар футболи аврупоӣ оғоз бахшида буд ва акнун ба ҳайси агенти озод ба ин даста омаду ба муҳлати 2 сол шартнома имзо кард. футболбози чилиягӣ аз соли 2006 то соли 2011 шарафи дастаи дар ҳайати Удинезе ном бароварда ба дастаи Барселона гузашт. охирин клуби ӯ Интери Милан буд. дар 23 бозии мавсим гузашта Алексис 2 гол заду 5 ассист анҷом дод. ҷуфти Санчез ва Ди Натале дар Италия исьён карда буданд. дар якҷоягӣ онҳо 40 гол зада баъдан бо роҳи ҷудогона карьераи худро идома доданд. акнун Ди Натале фаъолияти худро аз сар гираду Санчез ба ӯ ассист намояд. бе ин ҳам боварӣ дорем, ки футболбози чилиягӣ дар охири фаъолияти худ як бори дигар медурахшад. Расман Педро Нету ба дастаи Челси гузашт. Ин 44-ум бозингар дар ҳайати дастаи шаҳри Лондон мебошад. Шумо ҳам мемҳои зиёд бо автобуси панҷқабатаи рангаш кабутро дидед, ки танҳо дар он ҳамаи бозингарони Челсиро ҷо кардан мумкин аст. барои Нету дастаи Вулверхэмптон 60 миллион ҷамъи 3 миллиони дигар бонус ба даст овард. рӯзи шанбе Педро аз муоинаи тиббӣ гузашт ва то соли 2030 шартнома имзо кард. дар Челси боварӣ доранд, ки Нету дар ҳардуи канор бозӣ карда метавонад ва зуд ба даста мутобиқ мешавад.
дар мавсими гузашта ҳамлагар дар 20 бозӣ ба майдон баромада 2 гол зад ва 9 ассист анҷом дод. Дар Евро 2024 3 бор ҳунарнамоӣ кард, аммо ҳеҷ амали фоидаовар аз сӯи ӯ ба қайд гирифта нашуд. Бо ин аҳвол ба дастаи Челси дар ояндаи наздик автобус не поезд дар кор мешавад. Воқеан ҳам Педро дар ду канори майдон як хел бозӣ мекунад, аммо агар соз бошад. Футболбози португалӣ бисёр осебпазир аст ва Раҳим Стерлинг метавонад дилпур бошад ки мавқеи ӯро танг намекунанд. баъди ин трансфер футболбози англис аз дастаи Челси рафтанӣ буд. Педро аниқ ҷои Мудрикро танг хоҳад кард. Президенти Челси бояд дарк намояд ки барои корҳои дигар шарт нест бозингар ҷалб кунад. Чунин ба назар мерасад ки باعث الکتریک یا که بوغالتر او فوتبولباز دعوت میکند. با همین تمام باید که ایجادکاری من با شما پسند میآید. لایک، کامنتاریا و در کانال ابناش دارو از یاد نبرید. با شما بسیار وقتا محمد گیروف. خیر برادران در پناه الله.